салом алайкум дӯстдорон ва ҳаводорони канали Тавозуни ҳақиқат. умедворам ки ҳамаи шумо созен хубен. бахшиш ки мо аз ҳисоби сис будани интернет дер медуроем. ҳамун замоне ки шумо комментария менависен ӯ замон мо шуморо ҷавоб додан наметонем, аммо мо ҳатман омада дида комментарияи шуморо ҷавоб мегардонем. видеоро дар канал мемонем то охир тамошо кунем. хоб дидани тангаҳои тиллоӣ зиёда аз 4 адад хуб нест. нафаре ки дар хобаш тангаҳои тиллоиро ба даст меорад, суханони нохуш мешунавад. рафту тангаҳои тиллоӣ дар хоб аз 4 адад камтар бошад, он фарзандон аст. тангаҳои нуқрагин таъбири гуногун доранд, ки ба мавқеи одамон вобастагӣ дорад. барои нафаре хоб дидани тангаҳои нуқрагин баъд аз мушкиливу музокира ба осудагӣ расидан асту барои баъзе чунин хоб аз муоширати гуворо шаҳодат медиҳад. тангаҳои қалбакӣ дар хоб қабеҳгӯӣ ва бадаҳонӣ асту баҳсу мунозира. дар хоб аз дасти нафаре тангаи нуқрагин гирифтан маънои онро дорад ки ин нафар сирри асрори худро ба шумо фош месозад. ва агар дар хоб шумо ба касе танга диҳед, сирри худро ба ин шахс боз мекунед. баъзеҳо баронанд ки дар хоб дидани пул аз ҳодисаву ногувор ташвиш ва изтироб ҳушдор месозад. дар хоб аз нафаре пул гирифтан бо наздикон, шиносҳо ё ҳамкорон муноқиша карданро маънидод мекунад. дар ҳаминҷа видео имрӯза ба анҷом мерасад. агар шумо хобе диден дар комментария навистену таъбирша нагирифтен, интизор бошед, ҳатман мо таъбирша дар канал видео карда мепартоем. боқӣ худованд ёру мададгори шумост.